шаҳрвандон Сафаров Акмал Абдураҳимович соли таваллудаш 1985 ва Нуралиев Алишер Холдорович соли таваллудаш 1983 зода ва истиқоматкунандагони ноҳияи шаҳри Туз барои содир кардани ҷинояти дар моддаи 32401 прим 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида, яъне суиқасд ба ҷалб ва иштироки ғайриқонунии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони бешаҳрванд дар воҳиди мусаллаҳ, задухурди мусаллаҳона ё амалиёти ҷангӣ дар қаламрави дигар давлатҳо гумонбар дониста шуда дар кофтукови ҷиноятӣ қарор доштанд. Номбурдагон бо пӯшидани либосҳои занона худро аз чашми қонун ва кормандони милитсия пинҳон намуда дар байни ҷомеа гашту гузор мекарданд ва гумон доштанд ки кирдори ҷиноятии онҳо пинҳон хоҳад монд. аммо коркардҳои оперативӣ ва дуруст ба роҳ мондани чорабиниҳои мақсаднок ба кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ имкон дод ки зимни доир намудани як амалиёти махсус Сафаров Акмал ва Нуралиев Алишер ин ду нафари ба ҷамъият хафнок дастгир карданд. ма 2015 сол дар ҳами гурӯҳи салафи террористӣ хуш шидам. ма Улуғбек Акмал якҷоя Қазоқистон рафтем. уҷада мура як бачаи ношинос хидша Абдулло гуфта шинос кард. мақсад мура пешвоз гирифт дар дарни аэропорт. мақсади рафтани дим каратамонам ҳамин як мақсад доштем ки мо мақсад ҳиҷрат кардан ба сини Сурия. این باندک برای چی گفتی؟ این باندک برای майда گشتن. رنگ زنکو بارون گشتن. مقصد از لباس زنانه پوشیدن شما در چیست؟ مقصد ما نشناختن این داخله خدمتکارای میلیسا نشناسن ما. айни замон Сафаров Акмал Абдураҳимович ва Нуралиев Алишер